кудаки 10 сола дар берун инаҷа бақлашкаи 5 литрашон бовар кин мегӯ ягон каси ӯро контролирует кардагиан ай хона гирифтагиан бад пакет да колбасаву нону батон ҳамашон организоват кардаги ягон хулиганӣ карда бошам модарҷон задай гирифтиян ай хона дина соати 11 шаб мода як бача занг мезана як бародар мега ду кудак дар берун тарафи варшавски шоседа мо задем рафтем кати кудако суҳбат кардем гуфтам модарҷон мезана модарашта зан задем мега хай хулиганӣ кард задам лекин кудако ай хона гирифтиян тасаввур кунед ду кудаки 10 сола дар давлати бегуна ай Подмосковье ай тарафи Нарафаминск боло 100 километр қариб то Москвара чхел омадиян неизвестна электричка кати хулоса шукри Алло ки бародар дид мо ҳам рафтем инаш соф саломат бурдем ба падар модарша додем кудакора падар модарам хурсанд кудакорам хурсанд морам хурсанд но як момент айда иҷада бисёриҳо медонанд но шояд бачаҳои нав надонанда историяра да и история и ҳодисаи шида буд ки дилу ҷигари тамоми мулки ғариб тамоми тоҷика сӯзонда буд да и як ҳодисае шуда буд ҳувайдои 5 солара бисёриятон медонен ютуб дазанен меброя ҳами ситуатсия бародаро барои ҳами илтимос фарзандора сахт эҳтиёт кунед кудакора нигоҳ кунед ҷиянора нигоҳ кунед як рафт одамия ӯзи дасти ягон алкаш ягон каси дигар медид ҳами кудакора чӣ гап мешид шукри Алло ки вай бародар дид зан зад мо рафтем кудакора гирифтем бурдем ба назду падар модараш барои ҳами кудакора соз фаҳмонед хай эҳтиёт кунед нигоҳ карда бистед боқӣ дар паноҳи Алло бошед Алло нигаҳбонтон ассалому алайкум.